ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. айни замон дар шаҳри Ваҳдат назди бозорчаи Гулистонда қарор дорем. дар ин ҷо худи бозорчаи Гулистон ва дар ин ҷо бошад коллеҷи тиббӣ, беморхонаи марказӣ ва роҳ ба сӯи чораҳаи Файзобод ва аз ин тараф роҳ ба сӯи ҳайкали модар. дар ин ҷо мактаби Чиришкова. Хонаи имрӯзамон дар рӯ ба рӯи мактаби Чиришкова дар ман ҳамин ҷо ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, аз ин тараф мо омадем дар он ҷо мактаби Чиришкова ва худи бинои истихоматӣ аз 6 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 6 ошона ҷойгир аст. чӣ хеле мебинем, дар 1 ошонаш мағоза аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо 1, 2 ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони азиз, ва ин дуюм ҳуҷра мебошад. ин ошхона, дӯстони гиромӣ, дар мана ҳамин тарафи рост агар равем, дар он ҷо коллеҷи тиббӣ ва беморхонаи марказӣ мешавад. мана ҳамин бинои супермаркети Бияк мебошад. дар он ҷо аллакай бозорчаи Гулистон ва ростаки дӯстони азиз мактаби Чиришкова. мана хел рост агар равем, тарафи ҳайкали модар мешавад. дар ин ҷо ҳаммом ва ин ҳоҷатхона. нархи хона бошад 250 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.